нархи арз. бонки миллии тоҷикистон бо мақсади ҳисобгирӣ ва пардохтҳои гумрукӣ қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба сомонии ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 августи соли 2022 муқаррар кард. тибқи нишондоди бонки миллии тоҷикистон арзиши пули русия дар бозори арзи кишвар 100 рубл 16 сомониву 77 дирам қимат дорад. тибқи иттилои бонки миллӣ дар бозори арзи кишвар имрӯз 100 евро 1025 сомониву 10 дирам нарх дорад. асъори амрикоӣ 100 доллар 1022 сомониву 2 дирам арзиш дорад. нархи нафти хом. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои лондон 95 доллару 7 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью Йорк 89 доллару 47 сент муомила шуд. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1737 доллару 32 сент барои 1 унс таъин шуд. нархи пахта дар бозори ҷаҳонӣ 30% боло рафт, ки ин нишондиҳандаи баландтарин дар 10 соли охир мебошад. болоравии нархи пахтаро ба хушксолиҳо ва гармии ғайримаъмулӣ рабт медиҳанд. агентии Bloomberg менависад, бар асари хушксолӣ ҳудуди 200 000 тонна пахта нобуд шуд. дар иёлоти муттаҳидаи амрико ва Бразилия, ки аз пешсафтарин истеҳсолкунандагони пахта мебошанд, заминҳои кишт осеб дидаанд. аз лиҳози содирот иёлоти муттаҳидаи амрико ва Бразилия пешсафанд, ки ба ҳиссаи онҳо нисфи содирот дар ҷаҳон мутаносибан 33% ва 17% рост меояд. яке аз кишварҳои пешсафи дигар дар истеҳсоли пахта Ҳиндустон, ки ҳамасола зиёда аз 6 миллион тонна пахта истеҳсол мекунад ва ҳамзамон воридкунандаи бузурги нахи пахта мебошад, аз боришоти борон ба паст шудани сифат ва ҳосилнокии пахта рӯбарӯ шудааст. коршиносон тахмин мезананд, ки болоравии нархи пахта ба 20-30% боло рафтани нархи сару либос ва пойафзол аз матои пахтагӣ боис мегардад. дар ҳамин ҳол ҳукумати тоҷикистон ният дорад, ки дар 3 соли оянда содироти нахи пахтаро 20 000 тонна кам кунад. дар ин бора дар дурнамои нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодии тоҷикистон барои солҳои 2022-2024 маълумот дода шудааст. мувофиқи ин санад, соли ҷорӣ содироти 60 000 тонна нахи пахта ба маблағи 89 миллиону 900 000 доллар пешбинӣ гардида, дар соли 2023 ин нишондиҳанда 50 000 тонна бо маблағи 78 миллиону 600 000 доллар ва соли 2024 40 000 тонна бо маблағи 66 миллиону 100 000 доллар дар назар дошта шудааст. даромади операторони хусусии алоқаи тоҷикистон давоми моҳҳои январ-июли соли ҷорӣ зиёда аз 1 миллиарду 600 миллион сомонӣ беш аз 155 миллион долларро ташкил дод. таври хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурӣ хабар медиҳад, дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2021 даромад қариб 16% ё 218 миллион сомонӣ афзудааст. даромади оператори миллии алоқаи ҷумҳурии Тоҷик Телеком, корхонаи воҳиди давлатии почтаи тоҷик ва дигар воҳидҳои сохтории хадамоти алоқа дар зарфи 7 моҳии соли равон 4.9% афзуда 97 миллиону 700 000 сомониро ташкил доданд. вазни қиёсии операторони хусусӣ дар бозори алоқаи кишвар дар ин давра 94.3%-ро ташкил додааст. шумори корбарони интернет то аввали соли ҷорӣ ҳудуди 3.5 миллион нафар ва муштариёни алоқаи мобилӣ беш аз 6 миллиону 400 000 нафарро ташкил дод, ки 5 миллиону 500 нафарашон муштариёни фаъол мебошанд. аз Новосибирски Русия ба Тоҷикистон миқдори рекордии моҳии яхнӣ фиристода шудааст. тибқи маълумоти Росселхознадзор, ширкатҳои Новосибирск ба Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар худи моҳи август 207 тоннаю 600 кило моҳии яхнӣ содирот кардаанд. қаблан маълум шуда буд, ки тавлиди моҳӣ дар Тоҷикистон дар 5 моҳи соли 2022 афзоиш ёфтааст. моҳии сайдшуда зиёда аз 1400 тоннаро ташкил медиҳад, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 33.1% зиёд аст.